алло опа фаҳмидум охи тамом ма дар шаҳри турсунзодаем ҳамин кори шуморо ма буд мекунам ямо баъд хонада медурӯя паҷони ма ман кори тура 0 дар 0 мекунам ма шаҳри ту кор дорум ма ба абек дорум охи апаҷон мара бифаҳм охи мали тамом охи ҷон безор карде апа ҳамин якта яхмоси ҳамин нақшате чим даруноми ях кна дарун температура кадаге охи дарун набояд салқин кунем охи усто бояд дам бигира исти роҳат кна асабта мераси апа ассалому алайкум мада якта питсаи кохи нур мекунам ҷара таъриф кадагиам хай бо камкам хӯрдан дар куракаи ма сардор анами ҳавло барои чоштакай барои чоштаки устояй инаиша мегирем барои соати 10 хай соати 1 шахшон метиям меҳнат мекунем охи ба як шакарчӯ катиш сохта намеша апа ғир дихе намеша ма чандта бригада дорум чӯ мекунӣ апа интихобшон васеа кор дорум охи ассалому алайкум алло янга ма дар шаҳри турсунзода дар кохи нури нарх наво ҳама арзонай 5 дақиқада корта буд мекунам чанд сум шишварҷон янга ҷон дар ами карта 201 сомону 65 дирам 65 дирам шадору 201 сомон партоен янга устора оварди хурду хӯрокшам ба гарда биги охи